Toyota Camry, соли барориш 2010. Мани намуди берунаи мошин, дӯстон. Мани намуд аз қафои мошин. Ҳозир барои шумо аз дохили салон маълумот медиҳем. Дохили салон чор электропакет, центр замок, коробкаш автомат, троник, CD-плеер дорад, кондиционерош кор мекунад. Пробегаш 121 000 километр пробег, дӯстон. Сиденьёш лифт, мультирул, рӯлошам лифт. Мани ҳолати салони қафои мошин, чӣ хеле ки дида истодаед. Боз инҷа люкам дорад. Ҳабо капотшам кушоидако. Мотор 2,5, сӯзишвориш бензин. Ин ҳолати мотори мошин, расходаша вале чен кидагим не гуфтасям. Мошин 120 ҳазор сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 976 66 76, 97 976 66 97. Toyota Corolla Verso, соли барориш 2007, дӯстон. Мошин вагон мебошад ва ин намуди берунаи мошин. Намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон чор электропакет, центр замок, коробкаш механика, инҷа CD-плеер дорад, дӯстони азиз. Пробегаш, калиташ чӣ хеле ки дида истода, старт-стоп. Ҳай, пробег маълум не, ман ин чипош мене. Ин документош. Ҳолати салони мошин, дӯстон. Дута сиденьяҳои пеша обогрев сидений. Ман ин ҳолати салони қафои мошин мана. Мотор 1,8, сӯзишвориш бензин. Расхода 6 литр гуфтида? 6 литр, дӯстон, 100 километр мегардад. Ҳолати мотор. Нархи мошин 80 ҳазор сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 918 75 58 68, 92 858 00 61. ВАЗ 2107, соли барориш 2007, дӯстон. Мани намуди берунаи мошин. Дохили салон дута ойнаҳои пешаш электропакет, дӯстон. Коробкаш механика, инҷа CD-плеер дорад. Пробегаш 5825, як кило гаштагӣ ба фикрам. Ин ҳолати салони мошин, ин ҳолати салони қафои мошин, дӯстони азиз. Ҳа. Мотор 03, инжектор, сӯзишвориш газ, бензин. Расход чиқди, ако? 158. Газ кидми? Расходаш газки дохили шаҳр 8 литрда 100 километр мегардад, дӯстон. Ин ҳолати мотор. Нархи мошин 25 ҳазор сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 616 66. Hyundai Tucson, соли барориш 2011, дӯстон. Мошин гаштагӣ шаҳри Хуҷанд ба гаштагӣ. Намуди берунаи мошин. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Davada bo'lsa, deguri burilib beradi. Дохили салон чор электропакет, центр замок, ойначош электроника, коробка ш автомат, троник, дӯстон. Мана сиденье пеш обогрев сиденье, CD плеер дорад, монитор дорад, ҳама наворотош ҳаст, дӯстон. Пробег аш 158 000 километр пробег. Ин ҳолати салони мошин, мани ҳолати салони қафои мошин. Мотор ду, сӯзишвориш дизел, дӯстон, мотора CRD. Расход а 6,5-7 литр ба 100 километр мегардад. Ман ин ҳолати мотори мошин. Ёдовар мешем, ҳуҷҷатош то моҳи ноябри соли 2021. Нархи мошин 105 ҳазор сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 721 34 44. Мерседес Бенз, соли барориш 2001, дӯстон. Яъне пешанда шаш патроник ҳои пеш. Комплектация ш элеганс. Мана чор патроник ҳои қафо. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон чор электропакет, коробка ш механика, CD плеер дорад, дӯстон, центр замок, пробег аш 248 ҳазор километр пробег. Ин ҳолати салони мошин, сиденье ш кожа мебошад, боз сиденье лифт. Ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1,8, сӯзишвориш газ, бензин, газаш евро 4. Расход чӣ қадар газ кидӣ? 10 литр газ киди, 90 километр мегардад. Расход аш 10 литр газ ки 90 километр мегардад, дӯстон. Ин ҳолати мотори мошин. Ёдовар мешем, ҳуҷҷатош яксола мебошад. Нархи мошин 50 ҳазор сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 700 01 81. 92 700 01 81. Тойота, соли барориш 2007, дӯстон. Мани намуди бернаи мошин. Мани оинаҳои сиёҳшишаш нав гузаштагӣ, моҳи июнанда гузаштагӣ. Бозор. Намуд аз қафои мошин. Мани задний камера ҳошам ҳаст. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон чор электропакет, центр замок, коробка ш автомат, троник ва инҷа CD плеер дорад, монитор дорад. Пробег, ҳозир пробег ишам мефаҳмед, дӯстон, 311 ҳазор километр пробег. Ин ҳолати салони мошин, мани ҳолати салони қафои мошин, мана. Мотор 2,4, сӯзишвориш бензин, расход аш 10 та 80 километр мегардад, дӯстони азиз. Ин ҳолати мотори мошин. Мошин 85 ҳазор сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 992 46 47. Ана, дӯстон, айни ҳол соат 12. Чӣ хеле ки дида истодед, бозор дар ҷӯшу хурӯш. Мана, ҳолиам одам зиёд, мошино савдо шудааст. Мо ҳар ҳафта, худо хоҳад, аз нарху навои мошинҳо то ҳадди имкон барои шумо Пешкаш менамоем. Аз шумо фақат ҳамин, фақат лайк борона кунедтон, баъд обуна шуданро фаромӯш накунедтон, зангӯлаче пахш кунедтон, то ки аз ҳар як наворҳои нави мо бохабар бошедон. Боқӣ сарбаланду хонаобод бошед.